лестница панҷум этаж мебурои намихе дасти рост дари хонаи фурӯши мо кушодааст, лифт ҳаст, ба наздики сар метиҳам, ҳамсоё ҳама зиндагӣ мекунанд. хонаи навастройка аст, панҷум этаж, 30 метри квадрати, аниқтараш 28 квадрат. на коридор медурои дасти чап ҳамому ташнод, кухня, хонаи хоб, як ҳуҷрага аст, ҳамому ташнод якҷоя. таъмири хона тамоман нав аст. ошонаи панҷум, нархи хона 255 000 сомон, боз каме муомила дорад. таъмираш нав аст. аз ҳуҷҷатҳо шаҳрнома мавҷуд. маҳаллаи якуми шаҳри Турсунзода, бинои 8 этажа, панҷум этаж. инҷа кухня аст. кухня аст. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳозир аз берун нишон медиҳем бозхонаро. намуди берунии хона, тирезаҳои хонаи мо он тарафа кӯчаи нигоҳ мекунанд. маҳаллаи якуми шаҳри Турсунзода. ба телефонҳои дар рӯи экран буда занг занед. навастройка ҳамин сол ба сохтмонаш тамом шудагӣ аст.